14 сентябр дар Бӯстонсарои шаҳрии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Озарбойҷон муҳтарам Илҳом Алиев ки ҳамчун меҳмони фахрӣ дар вохӯрии панҷуми машваратии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ иштирок менамояд, мулоқот намуданд. Дар ҷараёни мулоқот маҷмӯи масоили ҳамкории дуҷонибаи Тоҷикистон ва Озарбойҷон баррасӣ гардид. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳмони олимақомро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта, изҳори итминон намуданд ки иштироки роҳбари ҷумҳурии Озарбойҷон дар кори ҳамоишии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ омили рушди муносибатҳо байни ду давлат хоҳад гардид. ҷонибҳо зимни мулоқот ба масъалаи татбиқи тавофуқоти зимни сафари давлатии президенти ҷумҳурии Озарбойҷон ба Тоҷикистон моҳи соли равон ба даст омада, таҳкими робитаҳо дар соҳаҳои афзалиятноки иқтисодию тиҷоратӣ, фарҳангию гуманитарӣ ва дигар бахшҳои барои ҷонибҳои судманд таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. Дар ҷараёни мулоқот ҳамчунин масъалаҳои алоҳидаи рӯзномаи минтақавӣ ва байналмилалӣ мавриди муҳокима қарор гирифтанд. ховар сарчашмаи хабарҳои фаврӣ, муҳим ва боэътимод.